салом тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шумо медонед, мо бо ҳамроҳи шумо дар дарси гузашта дар бораи системаи муодилаҳои хаттии дуnomаълума гуфта будем. Имрӯз мо бо ҳамроҳи шумо дар бораи теоремаи Пифагор гуфта мегузорем. шарти теоремаи Пифагор чӣ мегӯяд? Бигзор ба мо секунҷаи росткунҷа бо катетҳои А ва Б дода шуда бошад, яъне секунҷа бо катетҳои А ва Б ва гипотенузаи С, яъне секунҷаи росткунҷа. Акнун шарти теорема мегӯяд ки квадрати катетҳои А ва Б ба квадрати гипотенуза баробар аст, яъне суми квадратҳои катетҳо ба квадрати гипотенуза баробар аст, яъне А квадрат плюси Б квадрат баробар аст ба С квадрат. Мо аз ин ҷо медонем ки бузургии А квадрат ин квадрати тарафҳояш А мебошад, яъне дар катети А мо як квадрати тарафҳояш Аро тасвир мекунем. Тарафҳояш А бо ҳамин монанд дар катети Б низ як квадрати тарафҳояш Б-ро тасвир мекунем. Дар гипотенузи С низ як квадрати тарафҳояш С-ро тасвир мекунем. Аз ин ҷо маълум аст ки суми квадрати тарафҳояш яъне А квадрат плюси квадрати тарафҳояш Б квадрат ба квадрати тарафҳояш С, яъне С квадрат баробар аст. Акнун ба исботи теорема мегузорем. Барои исботи теорема мо чӣ кор мекунем? Бигзор ба мо як секунҷаи росткунҷа дода шуда бошад. Секунҷаи росткунҷа А ва Б гипотенузаи С. Мо ҳамин секунҷаи росткунҷаро то квадрат бурда мерасонем, яъне катети Аро бо ягон афзоиш медиҳем бо дарозии Б, аз ҳамин нуқта перпендикулар мегузаронем бо дарозии А ва як секунҷаи росткунҷаи дигареро тасвир мекунем. Бо ҳамин тартиб аз катети Б низ як секунҷаи росткунҷаи дигарро ҳосил мекунем. Секунҷаи росткунҷаи дигар, яъне ки аз ин ҷо маълум мешавад ки як квадрат ҳосил шуд бо тарафҳои А плюси Б, яъне А Б ва А, яъне квадрати тарафҳояш А плюси Б. Мо медонем ки квадрати тарафҳояш А плюси Б масавоти он ба С баробари А плюси Б дар квадрат баробар аст. аз ин ҷо А плюс Б дар квадрат, яъне квадрати тарафҳояш А плюс Б аз 4 секунҷаи росткунҷаи ба ҳам монанд ташкил ёфтааст, яъне ки 4 зарби масоҳати 4 секунҷаи росткунҷа, мо медонем ки масоҳати секунҷаи росткунҷа ба ними ҳосили зарби катетҳои он баробар аст, яъне ними, яъне 1/2 ҳосили зарби катетҳои он, яъне А зарби Б ва квадрати тарафҳояш С. Мо медонем ки фигуре дар дохили квадрат аст, яъне тарафҳояш С плюси квадрати тарафҳояш С масавоташ ба С баробари С квадрат баробар аст, плюси С квадрат. аз ин ҷо мо ифодаи ҳосил шударо сода мекунем. аз мо ҳосил мешавад, аз рӯи форми зарб мухтасар агар қавзи якумро кушоем, аз мо мешавад А квадрат плюси 2АБ плюси Б квадрат баробар аст ба, агар ихтисор кунем, аз мо 1 2 баробар аст ба 2АБ плюси С квадрат. аз ин ҷо аъзоҳои монанд ихтисор мешаванд, яъне 2АБ-ҳо ихтисор мешаванд ва аз мо мемонад А квадрат плюси Б квадрат баробар аст ба С квадрат. аз ин ҷо мо шарти теореми Пифагор, яъне теореми Пифагорро исбот намудем. шумо низ метавонед мисолу масъалаҳои шавқовари худро дар шарҳи ин барнома, дар шарҳи ин видео ба мо фиристонед. мо онҳоро бо ҳамроҳи шумо дида мебароем. саломат бошед.